таърихи рушди ҷопон. япония. агар ки мо дар бораи рушди ҷопон гӯем, ҷопон аз кишварҳои аврупо хеле ва хеле бад рушд кардааст. ин рушд дар асри 19 буд. дар соли 1868 дар ҳоле ки мейҷи императории ҷопонро дар даст дорад, вай мехост ҷопонро абарқудрат кунад. барои ҳамин як нерӯи воҳиди баҳриро ташкил кард. вале ҷопон то дараҷае нарасида буд ки киштиҳои баҳриро худ бисозад. ҷопониҳо маҷбур мешаванд ин супоришро ба англисҳо диҳанд. он вақт робитаи онҳо хуб буд. ин корро ҳам англисҳо мекунанд. ҳамон вақтҳо ҳам гӯем агар русия душмани ҷопон буд. аз лиҳози нерӯҳои обӣ русия пешрафта буд, танҳо дар балтика ва баҳри сиёҳ. дар обҳои ҷопон он қадар не. дар соли 1860 русҳо бо чиниҳо даргир мешаванд. кор то ба ҷое мерасад ки русҳо дар владивосток як нерӯгоҳи бузург бисозанд. ин ҳам нерӯи баҳрӣ буд. ҳатто русҳо то ин минтақа, яъне то владивосток роҳи оҳан мекашанд. ин кори азл нест. чиниҳо ҳам мебинанд ки ин ду қудрат бар зидди ҳаманд. чиниҳо он вақтҳо на ҷопониҳо ва на русҳоро хуш доштанд. чиниҳо бошанд киштиҳои ҷангии худро аз олмон мехаранд. ба олмониҳо супориш медиҳанд то киштиҳои ҷангӣ бисозанд барои чин. дар соли 1894 чин бо киштиҳое ки аз олмон харида буд ба ҷопон ҳамла мекунад. чиниҳо қудрати баҳрии ҷопониҳоро бузург тасаввур намекарданд. дар охир чиниҳо шикаст хӯрданд ва чанд минтақаҳои худро аз даст доданд. як қисми сарзаминҳои ҷопон аз чин ба даст овардаро никалаи ду ишғол мекунад. ҷопон чизе намегӯяд. ин ҳолат барои ҷопон дар дунё як шармандагӣ буд. ҷопониҳо нерӯҳои худро басиҷ мекунанд. русҳо ҳам ин вазъиятро дида нерӯҳои худро ба владивосток меоранд то мабодо ҷопон ҳамла накунад. 8 феврали соли 1904 ҷопониҳо ба лиодонг ҳамла мекунанд, ҷое ки русҳо аз ҷопониҳо гирифта буданд. баъд аз ин ҷопониҳо киштиҳои зиёди ҷангии русиро дида ба ақиб мераванд. ин ҷангҳо давом мекунад. дар ниҳоят 2 январи соли 1905 ҷопониҳо русҳоро аз лиодонг берун мекунанд. баъд аз талафотҳои зиёд русҳо парчами сафедро боло мебардоранд. ин пирӯзии бузург ҷопонро дар шарқ абарқудрат гардонид. ӯ дар шарқ сухани аввал омад, рушд ёфт, тараққӣ кард ва ҳатто дар ҷангҳои ҷаҳонӣ ҳам нақши асосиро бозӣ кард.